салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. Оғоз мекунем. пушти нофаҳмиҳои сиёсӣ ва низоъҳои ахири миёни Русия ва Украина футбол ва дигар навъҳои варзиш ба қурбонӣ шудан оғоз мекунанд. Соҳаи варзиши Русия ҳоли ҳозир аз ҷониби аксарият мамлакатҳои ғарб таҳти таҳримоти ҷиддӣ қарор гирифтааст. ду рӯз мешавад дар шабакаҳои маҷозӣ мардум сари мавзӯи аз ҷониби бузургтарин ниҳоди футболӣ яъне фифа таҳти таҳримот қарор гирифтани мунтахаби Русия ҳарф мезананд. ҳоло фифа нисбати мунтахаби футболии Русия хулосаи ниҳоии худро набаровардааст, вале тибқи хабарҳо футболбозони ин мамлакат оянда дар бозиҳо таҳти назорати фифа ва бо номи мунтахаби иттиҳоди футболи Русия ба майдон мебароянд ва аз парчаму суруди миллӣ истифода бурдан мамнӯъ дониста мешавад. Бояд қайд намоем ки чанде пеш мунтахаби Полша аз бозӣ муқобили мунтахаби Россия дар марҳилаи бозиҳои гузаришии чемпионати ҷаҳон даст кашид ва президенти Федератсияи футболи мамлакати мазкур Цезари Кулеша изҳорот дод ки мо ба хулосае омадем ки муқобили тими русҳо бозӣ накунем. Чунин хулоса баровардан осон нест, вале дар ҳаёт чизҳое ҳаст ки аз футбол дида муҳимтаранд. Фикру хаёли мо ҳоло ҷониби мардуми Украина равон шудааст ки онҳо дар вазъи мушкил қарор доранд. Футболбози машҳури ин мамлакат Роберт Левандовски аз хулосаи ниҳоди футболии мамлакаташ пуштибонӣ кард ва дар саҳифаи худ навишт ки ин қарори дуруст аст. ман феълан дар чунин вазъият муқобили Русия ба майдон баромаданро тасаввур карда наметавонам. футболбозон ва мардуми Русияро гунаҳгор намекунем, онҳо дар ин масъала ҳамроҳ нестанд, вале мо чашм пӯшида наметавонем ки гӯё дар дунё ҳеҷ гап набошад, навиштааст Роберт Левандовски. дар ин қатор мамлакати Чехия ҳам аз бозии эҳтимолӣ дар ҳамин марҳила муқобили Россия даст кашид ва гуфт ки агар мо Шветсияро дар марҳилаи нимниҳоии бозиҳои гузаришии чемпионати ҷаҳон шикаст бидиҳем, пас вазъ чунин мешавад ки аз бозӣ муқобили Россия ба сифати эътироз даст кашем. Шветсия ҳам дар ин ба қавле идея ба мунтахаби Чехия розӣ аст ва дар сурати ғалаба бо Чехия ва эҳтимолияти бозӣ бо Русия ба майдон нахоҳад баромад. агар аз ҷониби фифа қарори он ки мунтахаби русҳо таҳти парчами фифа ба майдон бароянд, бозиҳои ин даста дар майдонҳои Россия баргузор нахоҳад шуд, балки дар ягон майдонҳое ки берун аз мамлакати Русия қарор доранд. пушти ин хабар чизи дигарро ҳам бояд илова кунам ки финали Лигаи чемпионҳои ин мавсим ки мебоист дар шаҳри Санкт Петербург баргузор шавад, расман иваз карда шуд ва Ассотсиатсияи футболи Аврупои худ УЕФА финалро аз шаҳр расман ба Париж кӯчониданд. дидед ки пушти сиёсат чӣ чизҳое қурбон мешаванд. агар фифа дар ин масъала муқобили Россия ягон қарори номбаршударо расман набарораду мунтахабҳои дигар аз муқобили Россия бозӣ кардан даст кашанд, пас бо бохтҳои техникии мамлакатҳои дигар Россия ба таври автоматӣ ба финал мебарояд. Криштиану Роналду ниҳоятан аз мавсими номуваффақонааш дар Манчестер Юнайтед ҳарф зад ва иқрор ҳам шуд ки ҳоли ҳозир яке аз бадтарин мавсими футболиашро паси сар мекунад ва воқеан қудрату тавонаш мисли Роналдуи қаблӣ нест. инро мегӯянд вақте мард ба камбудии худ иқрор мешавад. вагарна Роналду бар ин бозигарон метавонистанд ҳайати даста, маош, сармураббӣ, нимҳимоятгару ҳимоятгаронро дар ин масъала гунаҳгор намоянд, вале Роналду баҳона пеш наовард, балки гуфт ки мехостам исбот кунам ки дар сатҳи олӣ ҳунарнамоӣ карда метавонам. гузариш аз Спортинг ба ҳайати Манчестер Юнайтед ҳаёти маро тағйир дод. бозгашт ба МЮ дар 36-солагӣ низ яке аз ҳодисаҳои фаромӯшнашаванда дар ҳаёти ман мебошад. фикр мекунам ба мақсад расидам. одамон дигар Криштианоро интизор буданд, вале ҳамаш баръакс шуд, гуфтааст ҳамлавари португалии дастаи Манчестер Юнайтед Криштиану Роналду. ана акнун дӯстон, Криштиану пириро ахиран ба гардан гирифт. акнун таваҷҷӯҳ кунед ба дастовардҳои навбатии футболбози аргентинии дастаи ПСЖ Лионел Месси. ин футболбоз ҳарчанд дар чемпионати Фаронса бо голҳои ғайриоддиаш мухлисони футболро он қадар шод намекунад, вале натиҷаҳои беҳтареро барои пешравии даста анҷом медиҳад. дар бозии охир муқобили Сент Этьен дар даври 26-уми Лигаи Яки Фаронса Лионел Месси аз 9 ва 10 партофти головараш истиқбол гирифт. дар дақиқаи 42-уми бозӣ Месси паси головареро ба
мбаппе дод ки фаронсавӣ онро вориди тури дарвоза сохт ва дар дақиқаи 47 низ мбаппе боз имконият пайдо кард ки аз паси головари месси шумораи голҳояшро афзун бидиҳад. Лионел Месси дар 5 бозии охири дастаи ПСЖ дар соли 2022 пайҳам дар ҳамааш 5 паси головар додааст. дар ҳисоби ӯ дар Лигаи 1 Фаронса ҳоли ҳозир 10 паси головар аст ки ин натиҷаи беҳтарин дониста мешавад. аз ин рӯ Мессиро танқид накунед, ӯ вазифаи худро хуб иҷро мекунад. вақте мбаппе ба Реал рафт, баъд шумо Мессии ҳақиқиро дар ПСЖ мебинед. ӯ фақат намехоҳад бо кӯдакон дар масъалаи лидери даста будан даст ба гиребон бошад. ислом Махачев, дӯсти собиқ чемпиони UFC дар вазни сабук Ҳабиб Нурмагомедов дар дирӯза ғолибияташ муқобили Боби Грин дар марҳилаи рақобатҳои UFC Vegas 49 дарҳол Конор Макгрегорро ба қавле визов дод. меросбари Нурмагомедов бе ягон мушкилӣ аз ӯҳдаи шикаст додани Боби Грин дар раунди аввал баромад ва ғолибияти навбатии худро ҷашн гирифт. журналистон аз ӯ пурсиданд ки акнун чӣ мешавад. ӯ чунин ҷавоб дод ки ман ба кулли размгароне ки дар вазни сабуки UFC ҳастанд омодаам ки ба рақобат пардозам. вақте гап сари Конор Макгрегор меравад, ман чунин андеша дорам ки дар ёдам нест ки кай ӯ вақтҳои ахир касеро шикаст дода бошад. ӯ бояд барои барқарорсозии эътибораш ба октагон барояд ва касеро шикаст бидиҳад. ман ӯро шояд бикушам агар ин рақобат баргузор шавад. рақобат бо ӯ бароям аз Боби Грин дида осонтар мегузарад, гуфтааст Ислом Махачев. қаблан хабарҳо паҳн шуданд ки Ислом Махачев чанде аз пурқувватҳои UFC-ро занг зада ба рақобат даъват намудааст, вале онҳо рад намуданд. бо Рафаэл дос Аньос, Майкл Чендлер, Тони Фергюсон ва дигарон ба тамос баромадам, вале ҳамаи онҳо ҷавоби рад доданд. ба онҳо пул аз ҳама муҳимтар будааст, гуфта буд чанд рӯз пеш Ислом Махачев. ҳоло ин бача гумонам маззаи пулро начашидааст. ҳабиб ба дӯсташ ин ба истилоҳ секретро нагуфтааст чӣ? Кепа Аррисабалага кулли ҳаводорони Челсиро муқобили дастаи Ливерпул ноумед кард. аслан Аррисабалагаро ҳамчун дарвозабони дорои истеъдоди пеналтизанӣ ва пеналтигардонӣ медонистанд, вале ҳама чиз дар ин масъала баръакс шуду Томас Тухел аз ин иштибоҳи кардааш пушаймон гардид. финали ҷоми Лигаи Англия бо иштироки ду дастаи беҳтарини Англия, Челси ва Ливерпул то охирин нафаси бозӣ бо замми вақтҳои иловагӣ то марҳилаи пеналти рафт ва ҳеҷ дастае ба задани гол даст наёфт. ҳарчанд фурсатҳои бешумори голӣ аз ҷониби бозингарони ҳарду даста хеле зиёд буд. Томас Тухел пеш аз оғози марҳилаи пеналти бо умеди истифода аз маҳорати хоси дарвозабони испанӣ Кепа Аррисабалага Эдуард Мендиро иваз кард, вале Аррисабалага дар охирин зарбае ки ба ӯ вогузор шуду ҳисоби голҳо 10-10 буд, тӯбро ҳатто ҷониби дарвоза дуруст зада натавонист. зарбаи задаи ӯ аз болои дарвоза барҳадар рафт ва ҳисоби пеналтиҳо 11-10 шуду. Ливерпул аз нӯҳумин ҷоизаи чемпионияш дар ҷоми Лигаи Англия истиқбол гирифт. Аррисабалага шояд худ аз баромаданаш ба майдон таассуф бихӯрад. шоҳи инстаграми тоҷик ниҳоятан фазои маҷозии варзишии кишварро ба ларза даровард. шояд ӯ ягона тоҷике бошад ки бо шоҳи инстаграми дунё акс мегирад. чанда пеш дар саҳифаи шахсии Абдурозиқ, як нафар блогер ва сарояндаи кишвари мо, аксе ворид гардид ки онҷо Криштиану Роналду ва Абдурозиқ бо ҳам акс гирифтаанд. ин рӯзи 26 феврал иттифоқ афтод ва бояд бигӯем ки дар ҳамин рӯз дастаи Манчестер Юнайтед дар даври 27 чемпионати Англия дар майдони худ дастаи Уотфордро қабул мекард. иттилои дақиқ надорем, вале бо эҳтимоли зиёд Абдурозиқ дар ин бозӣ ҳамчун меҳмон даъватӣ буд. пеш аз ин акс ҳамчунин навори Абдурозиқ назди театри орзуҳо Олд Траффорд, майдони хонагии Манчестер Юнайтед дар саҳифааш пайдо шуд. баъдан акси дигар мухлисони Абдурозиқро ҳайрон сохт ки онҷо ӯ бо футболбозони машҳури дигари ин даста Пол Погба, Неманья Матич, Давид де Хеа, Эланга, Хуан Мата, Ҷейдон Санчо, Фил Ҷонс, Бруно Фернандеш ва Ҷесси Лингард акс гирифтааст. инро мегӯянд вақте назар кард дигар намепурсад ки бачаи ки ҳастӣ. ба ҳамин тамом, то дидор хайр.